ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашдон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо экран буда рӯӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст мо қабул кардем дута Opel Sedan, дута Daewoo Nexi, Opel Vectra B яъне ки сотка, Toyota Camry 2, Hyundai Avanta, Nissan Maxima азиз ва BMW 3 ва дигар навъи мошина аст ки ҳам алишӣ, ҳам фурӯшӣ ки бо нархҳои арзон ба мо рӯӣ кардан ва мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва дӯстони азиз, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат рӯӣ кунем ва шумо аз кадом маркаи мошине ки лозим бошад дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда мошинои шумо гуфтагира пешкаш карда мо видео мекунем. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 119 сомону 50 дирам. бошад навори имзо расад мегӯяд то охираш тамошо ки марамат рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B аст баъдро ки Opel дути бо нархи арзон срочна. соли барои 6-1997 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, объем мотор 1.6 литр, коробка механика. саистани мошин мега чотка беҳтарин ҳолат да. мошин люкдор, 1 сола ҳурҷа, 4 та баллон пашка, салон тоза кай, дискаҳои фасор ва мошин баъдро мошин мега тоза кай. нархи мошина мега 32000 мегем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 32000 мега то қасуми холидсон азиз срочна бо 1 сум муомила мешавад. инам хеле светои серебриси нақраги аст ки краскаш навай мақсад баллонашам ҳолати кора, дискаҳои заводской люкам дошта. нархи мошин 32000 срочна бо камтар муомила мешавад. промои рақамҳои соҳибшона ки мегафонат дасти Тоҷикистон кор мекунад. кадомитон ки мехарем занг занем бештар маълумота гирем, фақат харидорои аниқ. ва дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота рӯӣ кунем, мо реклама мекунем. агар шумо мошин хар бошед, дар комментария наздик кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшоҳанда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст баъдро ки дар кузофи Sedan. соли барои 6-1993 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, объем мотор 1.6 литри простой, коробка механика. саистани мошин мега чотка. солшам агар 93 бошад, ки саистанаш мега соза. мошин дӯстони азиз, светаш мокри асфалта мега соҳибаш мегад, моторш мега 1.6 простой мегад сода аст. моторош дӯстони азиз сӯзишфурӯш мегад газ бензин кор мекунад. хадавоишам мегад сода дӯстони азиз, обшин баллон 80% ва ҳуҷҷатош мегад солонаш 2 моҳи дига мондагиа. мошин мегад соза мегад, мотор мегад мисли соат кор мекунад. ва дӯстони азиз, алиш намешавад то қад суми холӣ. нархи мошина мега 33000 мегем бо муомилаи хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшанда. 33000 муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 02, дуюмаш рақамҳои дастӣ вавилон ахираш 02, инашам дар WhatsApp дорад. таш рақамҳои мегафон, таш рақамҳои вавилон ҳардушон кор мекунад. кадоме ки мехарам мега бо камтар муомила ва савдои хубам мешавад. ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва наворро то охираш тамошо кунед. силкаи навори моро дар WhatsApp имотон падилшаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ дар территорияи Москва агар мошин боша, ба ин мошин алиш мешавад. Lifan Breeze аст баъдро ки соли барои 2008 сол сӯзишфурӯш бензини холӣ, объем моторш 1.3 3 пай баъдро ки мошин мегад бен ё мега эконом 1.3 3 пай. коробкаш механикаи мошина мега саисташ мега чоткаи мошин мегад, мақсад ки соза. мошин кондитсионер, электропакет, монитор, ҳама намуд комфорта дорад. баллоншам ҳолати кори хеле свето аст. мошин баъдрон дар территорияи шаҳри Бухтарда айни ҳол қарор дорад ки кривой да. нархша мега 35000 сомони аст. нархи ахироша дига ягон сомон арзон намешавад. ва ягон мошине ки дар территорияи Москва боша мега алиша мешавад, мақсад ки вариантро пешниҳод кунем. сон азиз, мошинча чотка, баллоншам пачкаи номерош мега, номерои фасони падаркай бо баллонош 70%. сон азиз, кондитсионер кор мекунад. обши мошин мақсад ки 108 лошадина. мошин обши мегад гап нест, мошина мега соза мегад. хоб 35000 нархи ахироншаи сумакӣ ва алиши боша дар территорияи Москва ба ин мошин Тоҷикистон буда мегад алиш мега. ин мошини ҳозираи неви расамушка шидагия.
якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 71 Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия дастии ахираш 87 программаҳои кор мекунад. Марама дига маълумотша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як Opel Sedan аст ба дурон ки 309 соз Opel Sedan соли бори 6-1996 сӯзи фурӯш бензин объем мотора 6 литри простой коробка механика мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега як сола ҳуҷҷат дорад тун азиз. кузов мега ягон ҷош мега мақсад ки ягон сварка хеле варид надорад, яъне кафидагӣ надорад. дискаҳои простой баллонҳои нав ин хеле светои кабут савз. хоб мошинча мега чотка. нархи мошина мега 45 000 мегем бо муомила мекунем камтар дига ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз тун азиз. 96 сол бензини холӣ 45 000 дар ноҳияи шаҳри Туз бо камтар муомила мешавад. хоб рақамҳои Тоҷикистон аст, рақамҳои дастишона ахираш 26 кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дора, ҳуҷҷаташ ҳам ҳаста. кадоми шумо ки мехаред занг занед бештари маълумотҳои пурра ва сатфоидаша аз ҳамин рақамҳо гиред. ва дӯстон азиз шумо агар мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат рӯй кунем ва реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро занед фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. агар имконият бошад силкаи навори моро дар WhatsApp, имо ва дигар сайтҳо падилчаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст ба дурон ки Дубай ки неки ранг эска кардагае. соли бори 6-2011 сол аст ки сӯи фурӯш бензини холӣ, объем мотораш 2.4 литр, коробка автомат, сайсани мошин мега чотка, бештар маълумотша бухтон мегирем. мошин ба дурон дубайская светои сафед кансадан электропакет нам хеле свето. нархи мошина мега 115 000 мегем бо муомилаи хубам мекунем мега соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. 115 000 бо савдои хуба мешавад. ҳаста рақамҳошон дар поини видео аста, кадомтон мехаред занг занед дар ин рақамҳои 59 маълумотҳои бештараша гирем. ва дӯстон азиз шумо аз кадом маркаи мошин ки лозим бошад дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшоҳанда ҷудо карда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Hyundai Avanta светои сафед. соли бори 6-2007 сол аст ки сӯи фурӯш дизела, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш автомата, сайсари мошин мега чотка, фақат ки як параш камтар, мақсад ки хеле кор дорад, яъне камтар краска мекунем. як мақсад ки перемена як дуваҷа ҷо аст ки мақсад кор дорад. мошин баллонош 80%, дискаҳо чун азиз кансадан светои сафед, мошин мега соза камтар ами мелич кор дорад. хоб чун азиз алишам меша ба ягон Opel-ои Astra-ҷи кати болоиш мегад маслиҳат мекунем. ва сумаки бошад нархи мошина мега 69 000 мегем бо савдои хубам мекунем мега соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар савдо мешавад. алиши ба Astra-ҷи марамат пешкаш кунем. рақамҳошон аст TCL 69 000 сомон дар шаҳри Бухтар. бештар маълумотро гирем. фақат ба хотири меҳнатҳои мо лайки разани фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Daewoo Nexia аст ки светои сафед бо нархи арзон срочна. соли бори 6-1996 сӯи фурӯш газ бензин, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чун азиз мошин мега соза, мақсад ки нав мегад мотор кадага мечун азиз мошинча мега нахадва, мақсад ки ҳама ҷош мегад кор мекунад. нархи мошина мега 10 000 мегем бо муомила мекунем чун азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 4 дискаҳои PlayStation хеле светои сафед чун азиз хай мошинча мега нахадва. арзон намешава мега ҷои сумгирӣ шаҳр дӯстон азиз мошинча дар шаҳри Душанбе. марамат кадомиш буда ки маъқул бошад рақамошо мегафон сай занг занед. агар Nexi маъқул бошад марамат занг занед. бояд тайга ҳам хеле Nexi сафед аст ки ваяша арзонтар аст, ваяш дар ахири видео аст. кадоме ки мехоҳа ваяша дар ахири видео бинед, ваяш бо арзонтар аст. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Nissan Maxima аст ки соли бори 6-2005 сол сӯи фурӯш газ бензин, объем мотораш 3 литр, коробкаш автомата, сайсани мошин мега ҳолати хуби техникӣ дае. мошин чун азиз мотор мега соз аст, коробка мега соз чун азиз 4 моҳи дига танировка, 4 моҳи дига ҳуҷҷат, 4 та баллон нав чун азиз, 4 диска номеро транзит. нархи мошина мега 37 000 мега светои серебрист, яъне ки светои нуқрагӣ металлик 37 000 мега мегем бо савдо ҳам мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб. рақамҳои ҳисобшон аст мегафон кадоми дамхарӣ мақсад ки Nissan Maxima ки лозим бошад марамат занг занед. ҳамин мошинро ман дар
ами кашишон гап надорам барои кашишон зур агар ами главани мотор ами ро лавои шосуда боша мақсад ки дигар соз аста баъд ами камтар ремонтошам кам ғам метиҳад нахелша бисёрошам ремонташ ғам метиҳад агар ами ниссан ки американка боша бадорон азиз яъне ки зури бада кадом то ки мехарем занг занем бештари маълумотро аз рақамошон гирем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes Benz C-Class C-ка соли бори 1995 сӯи фурӯш газ бензин объём мотор 2 литрае коробкаш механика буд ки автомат нестае мошин мотор объёми 2 азиз мошини соза на хадо мегад мегири ҳай мекини мегарди хай нарӯшка камтар меличовка кор дорад нархи мошина мегад 31000 мега мегад соҳибшо нархи ахирон шояд дигар арзон намешавад бо хай худтон маълумотро гирем мошин дар шаҳри ваҳдат моторш мега 100% мошин мега нахадо зура мегарди нарӯшка камтар меличовка агар хоҳем ки мекин нахоҳем намекинен обшим 31000 мошинча хай мақсад ки 95 сола нархшда арзандае ягон саволтон боша ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидад марамат занг занед рақамошон мегафон дӯстон азиз шумо дам агар ягон хонаи фурӯшии квартира замин мошин ягон аппарат ягон техника ягон мошин ягон замин чизе ки барои реклама кардан бошад роҳӣ кунем реклама мекунем мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ боз Daewoo Nexia ҳастае баъдон ки светои сафед бо нархи арзон срочно соли бори 1998 сӯи фурӯш бензини холӣ объём мотор 1.6 литр коробка механикае мошин мега соза баъдон мошинча мега соза мехири фақат кор мекунӣ камтар нарӯшка кодра неки дигар маҷош мега созае нархи мошина мега 9000 мегем бо арзонам мекунем тун азиз ва 4 дискаҳои мақсад ки маладиёшам дорад светои сафедае хай нархшуда арзан 9000 бо савдо ҳам доштае ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ашт ноҳияи ашт 9000 сомон муомила дорад ҳастаи рақамҳои ҳисобшуно мегафо кадомтон ки мехарем занг занем бештари маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем ва дар комментарияи мо нависем ки аз кадом маркаи мошин шумо даркор ҳастаед то кадом сомона то чанд сомона ва кадом соло ва аз кадом территория мо аз фурӯшонда дар видеои оянда ҷудогата пешкаштон албатта мекунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ BMW C series ҳастае баъдон ки светои сафед срочно сайстенои соз соли бори 1997 ҳастае ки сӯи фурӯш бензини холӣ объём мотораш 2.5 литре коробкаш механикае мошина мега сайсташ мега чотка ягом расходи зиёдатӣ мега надора мошин мега мисли ҳамаи самолёта мега соҳибшуна мехел маълум ҳастае мошин мега чоткае хоб тун азиз балоншам нав ҳастае хоб кондитсионер электропакет 4 диска мошинча мега 100% хадавоиш дам мегад гап нест коробка соз мотор соз инам хеле сайстани нархи мошина мега 39000 мегем бо муомилаи хуб мегад соҳибшон мегад мекунем хоб мошинча хай маладиёш некадаги ҳастун азиз мошинча соз ҳастае хай бо маълумоти пураша мегирен нархи мошин 39000 сомон ҳастае бо муомилаи хубам мешавад мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат хоб рақамҳои ҳисобшон ҳастанд мегафо кадоми шумо ки мехарем занг занем бештари маълумотҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем ва шумо дам агар ягон мошини фурӯшии хона замин боша барои реклама кардан марамат роҳӣ кунем мо реклама мекунем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи